ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. тобови ҷангори вазни 61 килограмм UFC Пётр Ян ҳоло ҳам зид нест ки бо Умар Нурмагомедов муҳориба гузаронад. биёед суханҳои Янро гӯш мекунем. ма чунин фикр намекунам ки бояд танҳо зидди якум, дуюм ё ин ки сеюм рақами рейтинг ҷангум. ма фаъол будам ва ҷангидан мехостум. ҳама чизе ки UFC ба ман пешниҳод кардан ин муҳорибаи 5 раунда зидди Умар Нурмагомедов дар Озарбойҷон. баъди оне ки Умар розӣ нашуд, ма ба онҳо гуфтум ки баромад кардан мехоҳам. мо бо менеҷерам бо ташкилот суҳбат кардем ва ма гуфтум ки барои ҷанг моҳи июл дар Абудаби тайёрам. рақиб пайдо шуд ва мо розигии худро додем. оиди муҳориба бо Умар Нурмагомедов бошад баъди муҳориба зидди Макки маълум мешавад. ҳамаи кору шуданаш мумкин аст, гуфтааст Пётр. хотиррасон мекунем ки Пётр Янро аллакай шаби ҳамин шанбе дар турнири UFC Fight Night дар Абудаби муҳориба зидди Маркус Макки интизор аст ва чӣ гуна ки мебинем Пётр Ян зид нест ки баъди ин муҳориба зидди Умар Нурмагомедов муҳориба гузаронад. соҳиби камарбанди BMF Макс Холлоуэй ба Чарлз Оливейра ҷавоб дода ӯро дурӯғгӯ номид. биёед суханҳои Холлоуэйро гӯш мекунем. ма шунидам ки Оливейра суханҳои дурӯғ гуфта истодааст. ӯ мегӯяд ки дар якум муҳорибаи мо ӯ осеб дошт. гӯё ки пеш аз муҳориба ӯ осеб дошт вақте ки мо бо ӯ ҷангида будем. лекин то ҷое ки ман медонам вақте ки баъди муҳориба тафтишотӣ гузаронидан ва осеби ӯро аниқ кардан хостанд, онҳо ягон осеб наёфтанд. гуфтанд ки ӯ хуб аст, ягон осеб надорад. барои ҳамин ман намефаҳмам ки ӯ чӣ гуфта истодааст. чӣ гуна ки ман аллакай гуфтум ҳамаи қарор дар дасти UFC аст. мебинем ки онҳо чӣ кор кардан мехоҳанд. агар ки онҳо реванши моро ташкил кардан хоҳанд, пас ягон проблема нест, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи Макс Холлоуэй зидди Чарлз Оливейра аз соли 2015 дар вазни ним сабук гузашта буд ва дар вақти ҳамон муҳориба Оливейра аз идома додани ҷанг даст кашида буд ва гуфт ки дар вақти муҳориба осеб гирифт ва чӣ гуна ки мебинем Макс ба ин суханҳои Чарлз Оливейра боварӣ надорад. дӯстон, шумо реванш байни Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейраро дар вазни сабук дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи унвонӣ байни Ҳамзат Чимаев ва Дрикус Дуплеси фикрҳои худро баён кард. ин муҳорибаи хеле хуб аст, лаҳзаи беҳтарин барои Ҳамзат. ҳама коре ки ту мекардӣ барои ҳамин лаҳза мекардӣ ва акнун ту бояд баромада вазифаи худро иҷро кунӣ. ин санҷиши хуб аст. Дуплеси чунин ҷангоре ҳаст ки агар ту ӯро ба нокаут равон накунӣ, ӯ намеистад ва то охир меҷангад. ҳамаи охирон муҳорибаҳои ӯ ҳамин гуна гузаштаанд. ӯ рақиби шавқовар аст. Дуплеси ҷангори хеле сахт аст ва стили ғайриоддӣ дорад. ӯ зарбазании дақиқ надорад, лекин ӯ доимо ба ту зарба зада ҳамла мекунад. ӯ зарбаҳои бисёр мезанад ва бекор намеистад. фикри шахсии ман ба Ҳамзат маслиҳат медодам ки ин дафъа дигар гуна ҳаракат кунад ва бо ӯ дар стойка ҷангад. агар мо мушзани онҳоро муқоиса кунем, пас Ҳамзат зӯртар аст. дар инҷо чунин лаҳза аст. агар ту дар якум дуюм раунд сахт кӯшиш кунӣ ки ӯро фавран шикаст диҳӣ ва ин корро карда натавонӣ, пас ту қувваи зиёд сарф мекунӣ. Ҳамзат дар раундҳои чемпионии чорум панҷум раунд ҷангидагӣ нест. вақте ки барои чунин муҳориба омода мешавӣ, ту бояд ки ҳамаи сценарияҳоро ба назар гирӣ. масалан, ман ба як нақша мебаромадам, гӯштин гирифтан. агар ки ман як маротиба текдаун гузаронида наметавонистам, ман ин корро такрор кардан мегирифтам. Ҳамзат бошад дар раундҳои охир гӯштин намегирад, балки дар стойка меҷангад. мо ин корро дар ҷанг зидди Усман ва Бёрнс дидем. лекин агар ки Ҳамзат аз аввали муҳориба бо онҳо дар стойка меҷангид, ӯ ин муҳорибаҳоро хубтар мегузаронид, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Дрикус Дуплеси ва Довталаб Ҳамзат Чимаев рӯзи 17 август дар турнири UFC 319 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, худи шумо оиди ин суханҳои Нурмагомедов чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.